кӯчаҳои душанбе чун рӯзҳои дигар пурмошинанд. ҳарчанд 22 сентябр дар аксар кишварҳои ҷаҳон рӯзи бидуни нақлиёт таҷлил мешавад, сокинони Тоҷикистон бори ҳамчунин як санаро таҷриба накардаанд. дар Тоҷикистон автобусу троллейбус ва мошинҳои сабукрав ягона воситаи равои сокинон ба ҳисоб меравад. баъзе раҳгузарон мегӯянд як рӯзи бидуни нақлиётро ҳатто тасаввур ҳам карда наметавонанд. вале онҳое ҳам ки бидуни мошин метавонанд ба кору манзилашон расанд кам нестанд. аҳад холиқов 40 сол аст аз дучарха истифода мекунад. ба қавли худаш дучархаронӣ ҳам ба саломатии ӯ ва ҳам ба муҳити зист таъсири мусбат дорад. дар ним соли 2023 ба Тоҷикистон беш аз 36 000 мошини сабукрав ворид шудааст ки ин омор нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 21 000 адад зиёд будааст. идрис ҳам мошин дорад ва ҳам скутери барқӣ. ҳаргоҳе аз танбашавии зиёди мошинҳо хаста шавад, корашро бо скутер анҷом медиҳад. ам хеле хаста мешаги на самом деле намефурад ки мошиндор бошида мефурад пиёда гарди. нех моменти мешавад ки допустим айҷа то уҷара 1 соат да мераси пиёда бира хубтара мемони мошина мера. ба Тоҷикистон воситаҳои нақлиёти дасти дуввум зиёд ворид карда мешавад. сабаби он ба гуфтаи мутахассисон пардохтҳои нисбатан пастари гумрукӣ будааст. дар дигар кишварҳо баръакс. ин дар ҳолест ки соли гузашта созмони IQR қароргоҳаш дар Швейтсария пойтахти Тоҷикистонро яке аз 4 шаҳри ҷаҳон номид ки ҳаво дар он ба шиддат олуда ё нопок аст. сокинон ҳам мегӯянд агар чунин рӯзҳои махсуси бидуни нақлиёт дар Тоҷикистон роҳандозӣ шавад, имкон дорад барои тоза кардани олудагии ҳаво кӯмак кунад. Вадид кардан дар кор 150 шавам хеле коро. Як ҳафта, в течение як мода, як бор, ду бор. мутахассисон мегӯянд агарчи истифодаи воситаи нақлиёт барои осон кардани кори мардум муҳим аст, аз тарафи дигар дуди ғализи онҳо ҳавои шаҳрро ифлос месозанд ки ба саломатии инсонҳо зарар дорад. ин хеле нодуруст аст. бисёр заводҳо ҳам хеле кор мекунанд. ҳаво ҷазир мешавад, кислород вайрон мешавад. баъд одаме ки ҳамон нафас мекашад, ягон касал пайдо мекунад. ҳамешам барои чӣ коз электронни мошина бировардастиянд ки экология шавад. таҷлили рӯзи ҷаҳонии бидуни нақлиёт 50 сол аст дар тамоми ҷаҳон бо ҳадафи ҳифзи муҳити зист ва солимии инсонҳо қайд мешавад. онҳое ки ин санаро таҷлил мекунанд, мардуми ҷаҳонро ба даст кашидан аз воситаҳои нақлиёт ва савори дучарха шудан ҳадди аққал барои як рӯз даъват мекунанд. дар Тоҷикистон ба ғайр аз ҷанбаи экологии масъала, аз зиёд будани тасодуфҳои маргбор низ нигаронӣ мекунанд.